нигоҳ кунед бародаро, даста чӣ ба дасти хеле дар ҷа ручка фақат ҳамин ҳамун объект нобуд ношида куни ҳамун оскар дар дасташ метова мета стакано яхеле ва бо дар хиди ҳамин фокусам дида мешавад ки стакан двойной ду стакана через остин шланг овардагия дар танаш ҳамун сокаи пиваи чизе ки боша дар танаш мондагия через остин шланг овардаги бародаро дар видеои пешинае ки эксперимент магзарондум бо доруҳо барои вазнгирӣ дар комментария ҳамун видео ма бисёр сабабшиниё дидам як тайда ма гуфтам хай димаш намеша семаш намеша не бародаро бисёр комментариҳо ба мисли ки бародар ҳамин дору ай киҷо метавонем бихарем ай киҷо заказ кунем кадом сайтай дига саволо бародаро просто ма дар ҳамин комментарияда ҷавоб гардонем ма дар интерес на мумкин чашмои ман дига хел бина хай агар описаниеро аҳамият надода бошен дар описания ҳастай ҳамун номеро барои заказ дар хиди ҳамун видео ҳам поёнашда ҳастай номеро барои заказ просто ма дар интерес на ки ҳамуро шумо надиден мара як бор бинависен дар поёни видео ва агар надида бошен яъне ки намедонам чашми ма то мебина ё ки чӣ хела ё ки чизеро ки ман мебинам ки дигарон намебинанд мумкин ягон қувваи ғайриоддӣ ма дорум Но это не точно. просто интересно ман бародаро илтимос бинависен дар анҷо бародаро мада салом алейкум хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо чун ҳар вақта кияй Я не знаю. Муҳаммад Шарипов дар комментария ма бисёр дидестам ки мухлисо ва дӯстдорои сири фокуснико ёд кардастанд майда сири фокусникора марҳамат бародаро бояд тамошо мекунем як видеои дигаи фокусникора ва бародаро пеш аз сири фокусникора тамошо кардан мехоҳам як сири дигаро дар шумо бугум ки ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардаги агар ба ҳамун ссилка бигзарӣ регистратсия кунӣ метавонӣ дар любой ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худат агар угадат карда бутони ғолиб шиданша сумкор кунӣ ва ба промокоди Шарипов дар вақти регистратсия кардан метавонӣ бо бонус ба даст биёрӣ ссилка дар комментария видео закрепит кардаги А что, так можно было, что ли? бародаро як моҳи ровно подписаться кардан дар канал Beplay так что метавонӣ спокойно подписаться кунӣ ничего подписчиков ман мебинам менависам вақте ки ман описания мегум ё ки комментария мегум вале бародаро ҳастам хе одаме ки мегӯяд акам описанияш чие ман нафаҳмидам ё ки дигар кораш чие ман нафаҳмидам ҳозир бародаро ҷое ки шумо дидестен инами описанияи видеое мо вақте ки описания мегӯем инами ҷае ана ҳозир ҷое ки дидестен иш боша комментария ҷое ки комментария менависед ана иш боша поделиться видеора ба ягон одам роӣ мекунӣ ба тариқи социални сето имо WhatsApp Viber дига ҷо ана иҷа боша подписаться кардан ва анаму зангулаи хирара ҷиқидана дар видео бародаро типа дар реални времени прогноз погодара мемона а интернет мӯи ҳам духтара пуф мекунад гӯё ки реални прогноз погодае ки дар реални времени рафтест гӯё ки запис нестай дар планшет не ки бародаро основа и фокус через монтажа видеое ки дар дуруни планшет шумо мебинед и видео пешакӣ тайёр кардагия мӯи духтара типа и пуф мекунад мӯш парешон мешавад муша дар студия снимат кардаги унҷа дига чиро пуф мекунад и фақат видеои тайёра мемона ва баробари ҳамун кор сар шидан яҷа пуф мекунад боз агар ягон кас боша ҳамҷа планшетаи дасти бигира ира пуф кунӣ намона мӯи дихтара мепарад худаш ира бародаро чи даказат мекунад агар ман просто ҳам хе бугум шумо бовар намекунед ки ҳамин одам бо ҳамин фокуса дар чанд ҷо нишон додагия дар киҷое ки ҳамин фокуса нишон мета ҳамин як изображение агар видеое ки дар планшета записи тайёр набоша чи ба дар ҳамаи ҷо як изображение агар дар дига ҷо бояд дига дихташ ваку бояд тағйир биваку не киҷоеде ки мебинем як изображение намо дихта як хел мешава муш ҳамаш як изображение ки записи тайёре а дар ин фокус бародаро чӣ хеле ки мебинем планшетда тоза мекуна экрани планшета ва ай дурунаш қаламаи стилусия ручкаи дар ҳар фокусаш ҳар хела чӣ мегирад лекин муҳим ин нестай муҳим ҳамое ки одаме ки нормале фикр карда метавона бояд бидона ки ӯ ручкае ки ай дурун мегира ӯ ручкаи дар дуруни планшет будагӣ нестай и фокусае и ай дасташ мебурад фақат ҳамира қадар точное мекунанд ки тамошо кардана ҳаловат мебарад яъне ки ту успед намекунӣ бибинӣ ки хеле ай дасташ мебурад дар асл бародаро ҳамун записе ки дар экрани планшета ҳамун удалид шида баробар яъне ки ручка ай дуруни планшет ай записи планшет будагӣ удалид мешавад ба тариқи монтажра кардагиам ручка айҷа удалид шида баробар и ручка ай дасташ пайдо мешавад ва ай даст ручка чӣ хел пайдо мешавад тамошо кунед шумо ҳозир
ма стрелка хади шуморо нишон медиҳам ки ручкае куҷо мебурад. Нигоҳ кунем бардоро. Даста чӣ ба дасти хеле дар ҷай ручкае. Фақат ҳамин қадар точ намеяд ки гум шида баробар ҳама одамо экрани планшета нигоҳ дора ку. У гум шида баробар и ай дастиш мебурад. Иша заминӣ мекунад. Дар инҷа бардоро бигем хушрӯ хидр сири хидша фош мекунад ки неаккурат намекунад фокуса. Типаи дуруни планшет Оскара мегирад. Яъне ки хидр чихел сири хидша фош мекунад. Чихеле ки гуфтем бардоро дар фокусои пешинаш баробари ай дуруни планшет нобуд шидани объект, ҳамон объект ай дасти хидш пайдо мешавад. Ана дар инҷа бародаро ҳози ай планшет ҳамон объект нобуд ношида куни ҳамон Оскар дар дасташ метова. Хушрӯ нигоҳ кунем бародар. Диден? Найда боша нигоҳ кунен остаи мунам. дар ин фокус бародаро гӯё ки ба тариқи видеовизов рафиқишда занг мезана, ай дасти ӯ палочкара мегира, трубочкара дар болои сари ӯ шира ё ки ягон чиз дигаре намедонам сафеда мереза. Якуме ки бародаро чӣ хеле дар аввали фокус гуфтем, тариқи видеовизов занг бизанам агар видеое ки дар экранай ӯ запис кардагӣ мондагиае. Якум дуюм ки чӣ хел палочкара ай дастш мегира мисли ручкаву қалам. Барои записи тайёре қалака. Байхе боша шумо мегин чӣ хел шира дар сараш рехтак. Дар сараш шира рехтак, шир дар запис тайёр будагӣ рехтагӣ буд. Шире ки ай стакани рехтестай дар сари ӯра рехтагӣ набуд. Авози мумкин дар шумо савол пайдо шавад ки хай хуб агар шире ки и мереза дар планшет дар сари ӯ шир нареза запис боша. Шир чӣ ба дар замин намереза? А бародаро гап дар хиди стаканай. Яъне ки хеле ки шумо дидестен дар куҷои ки ҳами фокуса анҷом бита дар экран якумш ки як записай, як хел записай ва дуюм ки стакано якхелан. Яъне чӣ хел? Болои стакана бинем бародаро хат дора. Чӣ бо ҳам хеле? И стакан як стакан нестай. Дар дуруни стакан дута стакан мондагиа. Вақте ки мереза дар болои планшет, гӯё ки мереза, дар асл дута стакано дурбадру кардагиа поёну боло. дар асл ая стакан шир мереза дар дигари стакан. Метонед шумо ҳам хеле стакан хитон бисозен. Ай стаканои пластик дар хона ята калтатар ята дарозтар. Дар як шавал шираи сока ягончи брезена ба вақти рехтанда нигоҳ кунем брезен чихе ки ай стакани майдаки дар калони мереза шир дуруни мерава. Вақте ки шир ду тақсим мешава, объёми шир кам метова. Одам хиёл мекунад ки шир дар уҷа рехтак. На самом деле шир дар ягон ҷо нарехта. Шир дар ҳамон стакан хича агар ягон тарозу боша граммша бикаши, як хеле граммаш тағйир наёфта. Не нигоҳ кунем бардори кора чиз казат мекунад ки дар куҷое ки ҳамин фокус анҷом мета стакано як хеле ва бо дар хиди ҳамин фокус ам дида мешавад ки стакан двойной ду стаканай. А дар ин фокусш боша дӯсто дар планшет пивара ё ки ягон намуд сок ягон чира мемона ба воситаи присоска крайника мечаспона соке ки дар ҳамон дуруни планшетай дар бакал мерезаш. Ба нигоҳи аввал гарени удивительно метова вақте ки сока мереза ай планшет сок кам шидан мегирад. Аки чӣ ба ай планшет сок кам мешава, и хеле специалне приложениё ҳаста. Як дуюмиш ки ба тариқи монтаж мешава и кора бисозӣ. И кор неважно. Хай планшета бигем ки монтаж мешава дига кор мешава. Не ки чӣ хел ай крайники холие ки ба тариқи присоска часпондагӣ ай дуруни ӯ як бакал пива ё ки сокай мереза. Ва бародаро секрет дар ин ҷае ки чӣ ба мақсад фокусник ягон каса намеяд ки хид крайника уикам. Барои ки через остин шланг овардагиай дар танаш ҳамон сокаи пиваи чизе ки боша дар танаш мондагиай через остин шланг овардагиай ба и чиликш қати дар крайник ҳамон шланга мемона ӯ сока ҳамон ҷо омадестай. Дар ин фокусш боша бародаро гӯё ки дар планшет мевагӣ мондагие ва клубники ҳамура мезанад дар вилка мегира. Ишам ҳами хела дар экран дута изображения, я изображениш да клубник ҳастай, я изображенишда нестай. Ӯ сурато иш ба иш иваз мешавад. Ҳамун момента вақти клубник дар сари вилка пайдо шиданда клубники экранги гум мешавад. Яъне ки сурато тағйир меёбад. Ва ин кора бародаро чӣ тасдиқ мекунад ки клубники экранги клубники сари вилкагӣ нест. Клубники сари вилкагӣ ай дасти фокусник пайдо мешавад. Дар инҷа бародар агар мо камераро оста кунем хуб дида мешавад ки клубники экранги гум ношида дар сари вилка аллакай клубник пайдо мешавад. Дидем бародаро? Дӯсто дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Фикр ақидатона дар комментария печат кунем, видеоро ба дӯстотон тақсим кунем ки ҷойда ки ҳастен ва мегзарем ба салому паёмҳои шумо.
برادران عزیز، به شما داروی گیاهی را توصیه می‌دهم. اپیدمی پستا برای به قوت کردن مردانگی برای شخصانی که کودک دار نمیشن، فوی اسپرم را زنده کردن، همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر اینفرینگ میباشد، برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمیکنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان را تمام میکنند. شما می توانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوون برای وزن گرفتن و شخصانی که به ورزش مشغولند به نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان، همچنین حدیث پیامبر است که به 100 درد دوا میباشد. برادران عزیز، اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید، با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید. исломиддин табачка. Салом акай Муҳаммад, сози коросоз. Алайкум салом, раҳмат браҷон. Афани пеш почо мерава, мега почо ҳам имшаб хоб дидам. Ба ман як тоқи тилову сари формам карде. Баъд почо мега ҳаму сари либос айхидтини ки ҳаму тоқи тилора биёр. И бародаре ки ман номаша хонда наметонам. Салом акай Муҳаммад, алайкум салом. Афандира бихон ки ҷинош бироя. Почо як рӯз ҳамада либоси нав метия. Афандира ба ҷои либосҳои худаш ҷилои хара, яъне ки либосҳои хара метия. Одамои афани мепурсанд, чӣ батада шоҳ ин либосҳоро дод? Мега шоҳ мара айшмода бисёртар нағз мебинад, барои ҳамин либосҳои худша дод. Мизроб Ҷураев. Афани мега ҳама айклобиё метарсанд, сини клуб намераванд, киян вохидчон. Баъд афанди клуб мерава, бачаҳои клуб мехапанш, меган афанди я байди бубораҷа ба бухон. Афанди мега даи пара садбаргай, даву пара гилбаргай, каси клуб мия у номардай. Хандалайк тиҷи. Афанди банка диздӣ мекуна, баъд мехапанш, меган чӣ ба диздӣ кардӣ? Баъд мегарда мега охи дар пушти дараш нависонагие ки имкониятро аз даст надиҳед. Салом алайкум салом. Афандира гуфтиям барои чӣ ҳиндиҳо заношон ай шавҳарошон метарсанд ва хеле ҳурмат мекунанд шавҳарошонро. Афанди мега барое ки рӯзи тӯйшон шавҳарошонда оружия падарка мекунанд ва дар пешони заношон холи сирх, яъне ки стрелка мемонанд. Абдуллоҳҷони 2002. Салом алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом. Илтимос афандира хонен. Афанди пирсидиянд, ай ҳама одами беақл кие? Афанди мега футболисто. Меган чӣ ба? Афанди мега охи тӯпам аввал мезананд, бо ай пуштиш медаванд. Хандалайк тиҷи. Мусафеде нақл мекунад, мегӯяд, вақтҳои пеш зур буд, 1 сум мегирифтӣ, магазин мерафтӣ, нон, шир, равған мегирифтӣ, меомадӣ. Баъд мепурсанаш, ҳозир чӣ? Мегӯяд, ай хок, ҳозир ҳама ҷода камера задагиянд. Дунёи ман. Салом, айноми Ҷобиров Шодибек ба беҳтарин канали YouTube Эсем Шариф. Алайкум салом браҷон, раҳмат. Дин афандира дидим дар раҳ давидаеса буд, гуфтам чӣ кор кардаеси? Гуфт ҳайдаси подписчикои Эсем Шарифов гирифтаесам. Гуфтам чӣ ба? Гуфт охи ҳама кора худшон мекунам, ба пагашта дар канали Эсем Шарифов менависанд ки афанди кард. Саид Муртазо Идиев. Салом, айноми бачаҳои Кулоб ба ғарибон. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон бошад. Исматулло Саид Муродов. Салом, алайкум салом. Қисса 01. Салом аз номи Беҳрӯзи Гулистонӣ ба ғариббачаҳо ва ба Эмому Ҷаҳонгиру Фаридун Иброҳими Сарбандӣ зинда бошед ҳама каса. Комрон Қурбонов. Салом акай Муҳаммад. Алайкум салом. 17 лайк, 67 просмотр айма. IMTV. Салом алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом. 3 бор салом паём нависондам, нахондиш. Ҳамеша мехонӣ, миннатдор мештем. Салом мара ба бачаҳои ноҳияи Рудакӣ ва ба бачаҳои ғариб расон. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Браҷон, салому паёмотон, яъне ки саломот то даҳама успед кунед агар мерасонем, яъне ки даҳам комментарий не, то даҳам салома. Комментариро ҳисоб кунед, даҳам. Баъзе одам меяд ки ма мисол якум будам ё ки ма успед кардагим. Яч раҳмият тем бардоро ки дар комментариҳо як чандта комментария ки ҳамаш менависанд ки ма якумам, яъне ки чӣ маънира дорад? Одновременно ҳамон вақте ки ту комментария нависондеси бо аю ҷамъия одами дига нависондеси. Барои ҳамин ма агар дар иҷа тағабозӣ намекунам, агар отам ки бинависа саломаши 11 салом боша, ман намерасонамша. Яъне ки бародаро ҳамаи подписчико барои ман як хеланд. То даҳам саломата успед карди мерасонамша. Касе ки набоша фарқ надора мерасонам. Салом Таҷикистон. Салом ба кӯчаи Баҳор ва салом ба Исо. Ирфон Бобонизомов. Салом ака чӣ хелӣ? Алайкум салом, шукр раҳмат. Саломи мара ба тамоми ғарибон расон. Нуралӣ Ҳасанов. Салом алайкум акай Муҳаммад. Саломи мара ба брат Муин расон. Гап нест барои видеоот беҳтарин. Ғарибача ошиқ. Салом акай Муҳаммад. Саломатиёт 100%. Алайкум салом, раҳмат браҷон. Саломи мара ба тамоми мухлисои Нурулло ва Ҳабиб расон. Ба як чиз дига ки бародаро видео пасопеш меброя, мисол мешава видеое ки меброя, шумо ай видеои пешина саломоро ажда доред, дар у видео умуман дига саломо меброя. Яъне ки видео пасопеш буромадааст. Бародаро ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.